футбол на танҳо бозӣ, балки рақобату муборизаи қарнҳо, фарҳангу оини миллатҳо ва суру сурури миллионҳо. футбол ин бештар аз футбол аст. тоҷикистон сарзамини мардпарвар, кишвари варзишмеҳвар. майдонҳои сабзи ин диёр шоҳиди рӯйдодҳои бешумор аст. хотироти пурбор, пирӯзиҳои мондагор. талоши футболбозон баҳри ба даст овардани мақому мартабаҳои олӣ дар арсаи ҷаҳон. поянда бод пирӯзиву муваффақиятҳои варзишгарони тоҷик. ассалому алайкум аҳли ҳозирин, меҳмонон ва иштирокчиёни маросим. дуруд ба варзишгарон, устодону мураббиён ва он нафароне ки дар рушду нумӯи футболи тоҷик саҳм доранд. ба истиснои муаррифии беҳтаринҳои мавсим, имсол барои ҳамаи мо соли фархундаву фаромӯшнашаванда ва ҷашнист. аз таъсиси Федератсияи футболи Тоҷикистон расо 80 сол сипарӣ гардид. ба ин муносибат ҳамаи масъулину мутасаддиёни соҳа, варзишгарону мураббиён, мухлисону алоқамандони футболи ҷумҳуриро бо самимияти хоса табрик менамоем. дар ин кори пурмашаққат ва бонуфузе ки ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути ҳунари шумо муаррифӣ мегардад, ба ҳамаи шумо комёбӣ, дастовардҳои шоёну намуна ва сарфарозиҳои ҳамешаи зиндагиро орзумандем. соле ки ба поён омад бо рӯйдоду навгониҳои хеш, саҳифаҳои футболи кишварро низ нуру ҷило ва шаҳомат бахшид. маҳз ҳамин фидокориҳо ва заҳмату талошҳо буд ки мо боз дидори ҳам мебинем. ҳоло бо камоли майлу эҳтиром сухани накустини табрикотӣ ва ифтитоҳиро ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ медиҳем. меҳмонони гиромӣ, ҳозирини азиз, дӯстони азиз, шуморо ба маросими бо шукӯҳи ҷашни 80-солагии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва натиҷагирӣ аз мавсими футболи имсола шодбошу хайрамақдам мегӯям. футбол ба ҳаёти иҷтимоии халқи тоҷик аввали солҳои 30-юми садаи гузашта ворид гашта ба зудӣ шӯҳрат пайдо кард. дар оғози ин сол дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон дастаҳои аввалини футбол таъсис ёфта, байни онҳо мусобиқаҳо доир мегашт. бо ин бозӣ таваҷҷӯҳи мардум беҳад зиёд гашт. бо назардошти омадӣ шудани футбол дар мамлакат ва бо мақсади беҳтар ташкил намудани мусобиқаҳои байни дастаҳои навтаъсис соли 1936 дар назди кумитаи варзиш шуъбаи футбол ташкил карда шуд. ин сол таърихи футболи миллӣ ҳамчун соли таъсисёбии Федератсияи футболи Тоҷикистон шинохта мешавад. баъд аз барҳам хӯрдани иттиҳоди собиқ ва истиқлолият пайдо кардани ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтори идоракунандаи футбол дар Тоҷикистон низ тағйир ёфт ва марҳилаи нави рушду инкишофи футбол оғоз шуд. Федератсияи футбол дар вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ташкилоти мустақили ҷамъияти варзишӣ ба қайд гирифта шуда
соли 1994 ба аъзогии фифа шомил гашт. ҳамкасбони азиз, айни замон фаъолияти Федератсияи футболи Тоҷикистон аз муносибати ҳар як моҳу шумо ба кори худ вобастагӣ дорад. масъулини соҳаро зарур аст ки фаъолияти худро дар заминаи дастурҳои муосири футбол ба роҳ монда якҷоя барои расидан ба натиҷаҳои баланд кӯшиш кунем. имрӯз дар ҷумҳурӣ барои машғул шудан ба футбол тамоми имкониятҳо мавҷуданд. Федератсияи футболи Тоҷикистон нақшаи стратегияи рушди инкишофи футболи миллиро омода намуда, мақсад дорад ки дар ҳамкорӣ бевосита бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳии мамлакат, Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва дигар ташкилоту муассисаҳо онро амалӣ гардонад. дар фарҷом шахсан аз номи худ ва аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Федератсия ба ҳамаи онҳое ки бо мо ҳамкорӣ карда дар рушду инкишофи футбол саҳмгузорӣ мекунанд, изҳори сипос намуда, бо истифода аз фурсати муносиб 80-солагии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва фаворасии соли нави милодиро ба шумо ва ба тамоми мухлисони футбол табрик мегӯям. саломат бошед. футболи тоҷик агарчи дар миёни мардум таърихи жарфтаре дошта бошад ҳам, вале ибтидои пайдоиши футболи касбӣ ба оғози солҳои 20 ва 30 қарни гузашта рост меояд. аввалин даста дар тоҷикистон нимаи дуюми солҳои 20 таъсис ёфт. баъдан дар қисмати шарқии мамлакат ҷавонони ташаббускору ҳавасманд пайдо гашта дастаҳоро оҳиста оҳиста созмон доданд. сипас дар манотиқи дигари ҷумҳурӣ, алахусус дар шаҳри Сталинобод, ба футбол таваҷҷӯҳ бештар шуд. дар ибтидо дастаҳо рӯзҳои ҷашн миёни ҳам ба таври намоишӣ сабқатҳо мегузарониданд, то ки ҳаводорону шавқмандони футбол дар кишвар пайдо гарданд. солҳои 30 аллакай 10 даста созмон ёфта, аввалин бахшҳои омӯзиши футбол ҳам дар комбинати полиграфӣ кушода шуд. соли 1935 мунтахаби Сталиновод таъсис дода шуда, баъдан дар мусобиқаи кишварҳои Осиёи марказӣ иштирок намуд. Второй тайм показал явное преимущество хозяев поля. Игра закончилась со счетом 4-0 в пользу душанбенского энергетика. Команда «Динамо» класс Б мечи ташкил шуд. И как дуюм гурухи футболе совети. «Динамо» Сталинобод будет, Одо, Тошкант, Ашхабод, Минск, Ужгород, Кишинев, Одесса. А много команда ему Бозикан. Все Бозингаро, Азбирун Республика Алмадан. Тренероя Бозингароя. Сони сол басол, команда «Динамо», большевик шут команда, Ватбуревестник будет. Футбол в Таджикистане играют очень давно. Ну, будем говорить, по-настоящему в Таджикистане стали играть в футбол, наверное, все-таки после того, как здесь установилась советская власть. Играли школа на школу, дом на дом, улица на улицу. Потом появились команды в добровольных спортивных обществах. Была команда «Хасилот», была команда «Энергетик». Это предшественники нашей знаменитой команды «Памир». Играли они с переменным успехом во второй лиге, в первой лиге первенства СССР по футболу. В то время действительно играли очень много
специалистов, которые вот за Сталинобадский «Динамо», вот я сейчас их помню, все перечислить не помню, но тогда это было, и они для нас были примерами. Прежде всего надо назвать детских тренеров наших. Их было очень много, их перечислять трудно, но в любом поселке Таджикистана, начиная от Хорога, кончая Шартузом, везде были детские команды. баъди андаке таваҷҷӯҳ соли 1936 шуъбаи футбол дар назди кумитаи варзиши ҷумҳурӣ ташкил ёфт ва дар ҳамин сол таъсиси федератсияи футболи тоҷикистон ҳам ба миён омад. яке аз ғалабаҳои аввалини дастаи навташкили «Динамо» ин дар вохӯрӣ бо бошгоҳи футболи «Красни Фрездери» шаҳри Москва мебошад, ки марбут ба пирӯзиҳои нахустини футболи тоҷик аст. соли 1937 қарори баргузории аввалин чемпионати Тоҷикистон қабул гардид, ки дар он роҳбарони 20 бошгоҳ барои иштирок дархост пешниҳод карданд. аввалин унвону ҷоизаи чемпионатро бошгоҳи «Динамо» Сталинобод соҳиб гашт. барандагони нахустин медалҳои нуқра ва биринҷӣ дастаҳои «Спартаки Ленинобод» ва «Динамои Кировобод» панҷи ҳозира маҳсуб меёбанд. Як стадион там был, авал «Динамо» был. А мы же бисер возле дороги, озеро тот вот Хисраф Рязаевич Садыков, Барумат Карабудан, Мухим Каримов, Юрий Рынков, Батур Арабов, бисер возле дороги, нафахат возле футбол. Он институт Мехондан. дар соли 1937 «Динамои Сталинобод» ҳуқуқ пайдо кард, ки дар мусобиқаи умумииттифоқии ҷоми СССР ширкат намояд. нахустин бозии худро даста бо «Спартаки» шаҳри Тошканд доир намуда бо ҳисоби 2-1 комёб гардид. он замон ҳайати дастаро Мансуров, Ребров, Каширский, Галдобин, Кастюхин, Пагарелов, Смолин, Бабич, Долтабоев, Карюхин ва Хоҷаев мукаммал намуда буданд. 18 октябри соли 1938 бозингарони «Динамои Сталинобод» дар муқобил бо дастаи «Спартаки Ленинобод» бо ҳисоби 4-0 зафар ёфта аввалин ҷоми Тоҷикистонро соҳиб шуданд. соли 1939 то соли 1945ро метавон яке аз марҳилаҳои рушдёбӣ дар кишвар ном бурд, чунки «Динамои Сталинобод» футболи тоҷикро дар мусобиқаи ҷоми СССР дар минтақаи Осиёи марказӣ муаррифӣ кард ва ҳамчун дастаи муваффақ эътироф гардид. баъдан дар марҳилаи аввали чемпионат ва ҷоми СССР солҳои 1937 ва 48 дастаи «Динамо», сипас то соли 1969 бошгоҳҳои футболи «Болшевик», «Колхозчӣ», «Уражай», «Ҳосилот» ва «Энергетик» ширкат намуданд. аз ин миён бошад, «Энергетик» шӯҳрати бештаре дошта бозиҳои сазовори рафиқонаро бо дастаҳои Финляндия, Хитой, Кореяи Шимолӣ, Полша, Руминия, Малӣ, Венгрия ва Афғонистон доир намуда буд. муваффақиятҳои дастаи «Энергетик» буд, ки ҳайат ба унвони устоди варзиши СССР мушарраф гардиданд. анъанаи футболи Сталинободро дастаи «Энергетик» дар охири солҳои 60 бо шарафона идома дода, баъдан соли 1970 ба таври расмӣ номи «Помирро» гирифт. барои баланд гардидани нуфузу мавқеъ ва муаррифии ин даста мураббиёни соҳибтаҷриба Юрий Ефремов, Эдуард Коробов, Юрий Воҳидов, Николай Потапов, Андрей Зазроев, Владимир Алякринский, Иван Ларин, Аҳмад Алияскаров саҳми арзанда гузоштанд. аз соли 1973 то соли 1978 тамрини дастаи «Помирро» устоди варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ, собиқ бозингари дастаи «Динамо Киев» ва ЦСКА Москва Иштван Секич ба зимма гирифт. дар ҳамин солҳо мураббии соҳибтаҷриба нуфузи «Помирро» дар лигаи якуми Иттиҳод то андозае боло бурд. В соли 64 и 65 был Ленинград в Спартакиаде был. Команда Якачини имо, Махтаб Бачо. Команда Ленинграда чору як буриданом учиба. Бад Хамашин Мамаден, Владимир Гуляхайдаров, Владимир Макаров, Ананин, Пекшев, Бояк час в одно на шест. Хамаша команды Помир Бахушкарам. Нузда сола буда на мулахт.
Judo bachı mazbozi mikardı. Ama vakt trener bud, Mafikram Sekic bud trener. Haybat Sekic raft, Mark Savic Tunis шуд. солҳои 1983 ва 1986 дастаро Юрий Павлович Сёмин машқ дод ва дар ин солҳо марҳалаи рушди асосии футболи тоҷик ба миён омад. Юрий Павлович приехал, его труды даром не пропали, его все мы помним. Я особо подробно о нем говорить не буду, но все знают, что он тренировал Памир вот в это трудное время, вывел его из отстающих в передовые, а потом уже под руководством Назарова мы вышли в высшую лигу. Действительно, тогда был подъем во всем футбольном хозяйстве нашей страны, Таджикистана. нимаи соли 1986 коршиноси маҳаллӣ Шариф Назаров ба ҳайси сармураббии дастаи Помир интихоб гардид ва дар 2 соли аввали роҳбарии ӯ заминаи воқеии ширкати дастаи маъруфи кишвар дар Лигаи олии Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ пайдо гашт. Это были нелегкие дни, когда мы в 19 лет стремились к тому, чтобы попасть в высшую лигу советского футбола. Значит, это нас за 19 лет все время приветствовали. И удачи были, и спады в клубе, но мы никогда не сдавались и все время думали о том, чтобы достичь этой цели, попасть, решить главную задачу, так как любители, наши болельщики стремились ждали этого момента, и это чудо свершилось, что мы смогли решить эту задачу, попасть в высшую лигу советского футбола. соли 1988 дастаи Помир дар миёни бошгоҳҳои маъруфи иттиҳод шарафи футболи тоҷикро дифоъ намуда то соли 1991 беҳтарин бозиҳои ҷолибу ибратбахши худро дар сафар ва майдони хеш доир намуд, ки дурахшонтарин саҳифаи футболи тоҷик дар таърих маҳсуб меёбад. Доигрывали встречи. Хозяева поля действовали неторопливо, а «Спартак» понял, что отыграться невозможно. арзишмандтарин рӯйдод ва фархундатарин саҳифаи футболи меҳан аз иштироки Помир дар Лигаи олии Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ маншъа гирифт. шумораи ҳаводорон то ба ҷое афзуд, ки назирашро токунун ҳеҷ кас ёд надорад. суруди Ҷамшед Исмоилов вирди забони ҳамагон замзама мегашт ва ин анъана то ба имрӯз ҳам идома дорад. дар ҳамин рӯзномаи варзиш Камол Насрулло барои дар Лигаи олӣ баромадани дастаи Помир Душанбе як шеър эҷод кардааст. баъд Амирбек Мусоев ҳаҷиқ задим, ҳамина кор кардем. сари ҳамин мавзӯъ мусиқӣ эҷод кардем. Амирбек, ман хуб як мусиқиам биромад, бо навозандаҳо кор кардем. як режиссёри овоз аст ки сабт мекунад, Исматулло Саидов. ба ӯ фаҳмондем ки нами шабу рӯз ҳамин чиз дар кора, ҳамина сабт кардем. Помир, Помир, Помир. хуб ва ӯ вақте ки дастаи Помир бо командаи Динамо Киев баромад дошт дар ҳамин майдони варзишӣ, бори аввал ҳамин садо дод. номи ту дорад ҳукми фалакҳо, бояд чун омад боши ту боло. аз рӯҳи Рустам фотиҳаи пир, аз рахши Рустам зору тавонгир. Помир, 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 Помир.
дар пирӯзии дастаи помир Владимир Ғуломҳайдаров, Станислав Карасёв, Леонид Кириленко, Валерий Турсунов, Геннадий Черевченко, Эдгар Гес, Рашид Раҳимов, Александр Азимов, Муҳсин Муҳаммадиев, Виталий Левченко, Ҳаким Фузайлов, Вазген Манасян ва чандин нафарони дигар саҳми арзанда доранд. Когда мы ехали уже с базы на стадион, мы предвкушали, что сейчас придет народ, и мы не можем сыграть очень плохо. То есть нам было стыдно, неудобно, поэтому и мы практически очень мало проигрывали дома. И настолько мы были воодушевлены. То есть мы не могли играть плохо, потому что приходило 20 тысяч, и они нас гнали вперед, и мы старались показать все, что у нас, все, что было, какое мастерство, мы и показывали. январи соли 1992 Федератсияи футболи Тоҷикистон дубора таъсис ёфт. соли 1994 дар Конгресси Федератсияи футболи байналмилалӣ дар шаҳри Чикагои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Федератсияи футболи Тоҷикистон аъзои комилҳуқуқи ин ниҳоди ягонаи роҳбарикунандаи футболи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва ҳамзамон узви Конфедератсияи футболи Осиё гашта ҳуқуқи ширкат дар мусобиқаҳои байналмилалиро ба таври расмӣ пайдо намуд. нахустин мусобиқаи расмии мунтахаби футболи Тоҷикистон дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми Осиёи Марказӣ соли 1992 бо тими миллии Узбекистон сурат гирифт ки он мусови 2-2 хотима ёфт. қадами нахустини мунтахаби Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ифодаи возеҳи мукаммалсозии ҳайати дастаҳои Лигаи олии мамлакат ҷиҳати интихоби беҳтаринҳо гардид. аз соли 1992 бо тадриҷ ҷараён гирифтани бозиҳои чемпионати ҷумҳурӣ сарчашмаи мӯътамади ривоҷи футболи тоҷикро ба миён овард. таъсиси мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар миёни дастаҳои Лигаи олӣ ва якум марҳилаи санҷишӣ ва омодагии асосии дастаҳо ба чемпионати кишвар ба ҳисоб меравад. тими миллии футболи ҷумҳурӣ дар самти муаррифии меҳан миёни дигар кишварҳо нуфузи хоса дорад. муваффақияти беҳтарини мунтахаби Тоҷикистон дастоварди соли 2006 ба ҳисоб меравад. тим дар даври ниҳоии мусобиқаи ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё ки дар шаҳри Даккаи Бангладеш баргузор шуд, мунтахаби футболи Шри-Ланкаро бо ҳисоби 4-0 шикаст дод. ин рӯйдод сарчашмаи силсилаи муваффақиятҳои мунтахаби ҷумҳурӣ дар таърих маҳсуб меёбад. албатта ин як пирӯзии беҳтарин буд ва як сайфаи беҳтарини футболи тоҷик буд ки дар он мусобиқа мо ғалаба кардем ва он хурсандие ки футболи тоҷик то ҳозир дар таърихаш такрор накардааст. дар ғалабаям 2006 дар давлати Бангладеш дар шаҳри Дакка ғалаба карда будем ва бозингарои беҳтарини ситораи футболи тоҷик дар он бозиҳо иштирок карданд. Аслиддин Ҳабибуллоев, Субҳон Хаҷамов, Хуршед Маҳмудов, Одил Эргашев, Нумон Ҳакимов, бисёр бозин Ҷомихон Муҳиддинов, бисёр бозингарои хуб доштем ва хурсандем ва ки дар ҳамин сайфаи футболи тоҷик иштирок кардем ва ғалаба ба даст овардем. марҳилаи якуми бозиҳои чемпионати Осиё дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон майдони рақобати мунтахаби наврасони тоҷикро фарохтар сохт. даста дар гурӯҳи худ мақоми аввалро касб карда ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё роҳ ёфт. соли 2006 дар Сингапур баъд аз мағлуб намудани дастаҳои наврасони Ироқ, Эрон, Яман, Кореяи Ҷанубӣ ва Сурия миёни 46 кишвари қораи Осиё
мақоми сеюмро соҳиб шуд ва ҳуқуқи ширкат дар чемпионати ҷаҳонро пайдо кард ки ин нахустин пирӯзии футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошад. номуси миллат, номуси давлат, номуси парчамбардорӣ ин ҳамаш як ҳиссиёти калоне аст дар назди ҳар як варзишгар, дар назди чӣ варзишгар, чӣ назди мураббӣ. барои ҳамин дар бозиҳои гурӯҳӣ ки мо сар кардем, бозии якуми мо бо дастаи Ироқ буд ки ин бо ғалабаи мо анҷом медиҳад ва мо якумин холҳои ин мусобиқаи бонуфузро ба даст овардем. пеш аз бозӣ ба сармураббӣ гуфта буданд ки агар кадом дастае ки бештар хол дорад, онҳо мумкин ки бар чемпионати ҷаҳон роҳ дода шавад. мунтахаби наврасон дар бозиҳои гурӯҳии чемпионати ҷаҳон дар шаҳри сеули Кореяи Ҷанубӣ тими кишвари абарқудрати ҷаҳон Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро шикаст дода ба даври баъдӣ роҳхат гирифт. маҷмӯи натоиҷи футболбозони наврас мавқеи дастаи Тоҷикистонро миёни тимҳои муваффақи ҷаҳон дар зинаи ҳаштум муайян кард ки ин натиҷа фархондатарин саҳифаи футболи меҳан ба ҳисоб меравад. дар он ҷо дастаҳои на Россия буд, на Беларусия, на Украина. Аз собиқ иттиҳод ягона даста мо будем ва мо ин як фахр аст дар футболи тоҷик. ин роҳи умед буд, иштирок дар бозиҳои финалии чемпионати ҷаҳон ва барои ин бисёр машаққатҳо роҳи вазмин буд. мо барои ҳамин роҳро зина ба зина тай кардем ва ба бозиҳои финалии чемпионати ҷаҳон ки дар давлати Кореяи Ҷанубӣ мегузашт, аз қурраи Осиё 4 давлат ин мусобиқоти ҷаҳониро муаррифӣ мекарданд. аз ин 4 давлат якта Тоҷикистон буд. барои ҳамин ин барои мо ва барои миллати тоҷик як ифтихоре буд ва тамоми мухлисони футбол инро интизор буданд. заминаи рушди бошгоҳҳои футбол ки дар ҷумҳурӣ беҳтар гардид, баъдан солҳои 2005, 2008 ва 2009 дастаи Регартадас дар мусобиқаи ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё зафар ёфта баъд аз комёбии сеюм ҷомро дар хазинаи худ абадан нигоҳ дошт. аз соли 2001 ҳамчун сармураббӣ дастаи Регартадас корро шурӯъ кардем ва 7 маротиба даста соҳиби қаҳрамони Тоҷикистон гашт. умуман 6 маротиба боробарӣ ман ҳамчун сармураббӣ ва як бор боробарии Ишван Секич даста қаҳрамони Тоҷикистон гашт соли 1994. дастаи Регартадас дар бозиҳои байналмилалӣ хеле бозиҳои хубишон медод ва ҳамчунин дар бозиҳои ҷоми президенти футболи Осиё ки даста соҳиби 3 маротиба соҳиби ҷом гаштанд. таъсис ёфтани дастаи Истиқлол марҳилаи рушди нави футболро мемонад. даста соли 2007 баъд аз комёбии бозиҳои Лигаи Якум ба Лигаи Олӣ омад. Истиқлол анъанаи пирӯзиҳои дастаи овозадори Померо дар Тоҷикистон дубора зинда намуд. ин даста муаррифкунандаи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ин анъанаро чемпиони мамлакат дастаи Истиқлол соли 2012 дар шаҳри Душанбе бо муваффақият идома дод.
пирӯзӣ бар дастаи Ал-Амарии Урдун бо натиҷаи 2-1 таваҷҷӯҳи асосии масъулини соҳа ва боло гардидани сифати кори имрӯзаи мураббиёнро дар Тоҷикистон нишон дод. дар соли 2012 ҳам дар чемпионати Тоҷикистон, ҳам дар Кубоки Тоҷикистон, ҳам дар Кубоки Африқа хуб баромад кардем. 1-0 мо мағлуб шуда будем. Голи якумро Даврон Эргашев зад, голи дуюмро, голи ҳалшавандаро Дилшод Восиев зад ки мо ғалаба кардем. ҳамин заминаи боэътимод буд ки Истиқлол мавқеашро боз миёни бошгоҳҳои футболи Осиё қавитар сохт. роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам дар самти рушди бемайлони футболи меҳан таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуданд. ин буд ки Истиқлол якбора дар бозиҳои гурӯҳӣ ва дастаҳои равшану хайр дар марҳилаи пеш аз интихобии мусобиқаи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ширкат намуданд. дастаи намунаи чемпионат Истиқлоли шаҳри Душанбе соли 2015 бо ғалабаҳои пайдарпайи худ то ба даври ниҳоии мусобиқаи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё роҳ ёфт. ин иди мутамтани футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир гашт. марҳилаи ниҳоии мусобиқот барои дастаи дӯстдоштаи мо нокомӣ оварда бошад ҳам, аммо ин бохурӣ бо худ бузургтарин саҳифаҳо ва хотироти некро барои футболи тоҷик боқӣ гузошт. соли 2015 барои мон соли бисёр бозиё буд ва бозигарони мо ҳам ними бозигаронмон ҳам аз тими миллӣ бозӣ мекарданд, ҳам аз Истиқлол. ба фикри ман ҳама футболбозамон хаста шуданд ва ба бозии финал хотамон нарасид. мо ҳама мехостанд ки финалро ғалаба кунем, ки мо чуст чалоқ набудем ва дар насибамон набуд, мағлуб шудем. дар 25 соли соҳиби истиқлолии ҷумҳурӣ ҳайати роҳбарикунандаи Федератсияи футболи Тоҷикистон чандин маротиба иваз гардид. дар соли аввалини таъсиси федератсия роҳбарии онро Мирзо Маҳмадҷонов ба уҳда дошт. моҳи октябри соли 2002 то декабри соли 2011 сарварии ин ниҳоди ягонаи футболи меҳанро Суҳроб Қосимов ба зимма гирифт. 5 январи соли 2012 дар конференсияи ҳисоботӣ интихоботӣ ҳама якдилона ба номзади ягона ва арзанда Рустами Эмомалӣ овоз доданд. баъд аз интихоби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон барномаҳои бештари соҳа дар ҷумҳурӣ рӯи кор омаданд. таваҷҷӯҳ ба мутахассисон ва тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон дар самти устуворсозии ҳайати мунтахабҳои футболи ҷумҳурӣ ва таъсиси академияу макотиб ва бошгоҳҳои зиёди футбол дар манотиқи кишвар бештар гардид. дар байни ин 80 сол мо хеле пеш рафтем. дар чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардем, дар байни наврасон. дар мусобиқае ки хеле ки мусобиқа мегузарад, наврасон полфинал, финал баромад карда бозӣ хуб нишон доданд. боварӣ дорам ки дар оянда футболи тоҷик бо кӯшиши мураббиён ва заҳмати бачакҳое ки наврас ҳастанд, футболи тоҷик баланд бардошта мешавад ва дар арсаи милалии ҷаҳонӣ Тоҷикистон бозии нав нишон медиҳад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз барои амалӣ кардани омилҳои зарурии ривоҷи футбол қарори барномаи давлатии рушди футбол дар Тоҷикистон барои солҳои 2012-2016-ро 30 августи соли 2011 ба тасвиб расонид. ба фаъолият шурӯъ кардани ягона академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон, идомаи дастгирии ҳамаҷонибаи давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба ташаккули тарзи ҳаёти солими ҷомеа ва фароҳамсозии самтҳои муҳими ривоҷи футбол дар Тоҷикистон ба шумор меравад. В Академию таджикского футбола привлекаются наиболее одаренные, интересные, талантливые мальчишки, на которых возлагается будущее таджикского футбола. Поэтому это
один из заделов нашего таджикского футбола, что Академия может именно делегировать своих будущих воспитанников в клубы высшей лиги таджикского футбола, первой лиги. Они дадут возможность, значит, в будущем сделать, значит, результат, более высокие достижения, достичь высоких достижений в таджикском футболе. Вот именно эти молодые мальчишки, возможно, и станут будущим поколением, где поднимут флаг таджикского футбола еще на ступеньку выше. дастаи равшан собиқаи бозиҳои зиёди чемпионати мамлакатро доро мебошад. солҳои 2012-2013 хотироти некеро барои мухлисонаш боқӣ гузошт ва дар ҷумҳурӣ миёни дастаҳои лигаи олӣ ғолиб гашт, ки орзуи деринаи ҳаводорони футболи равшан ҷомаи амал пӯшид. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 феврали соли 2014 дар бораи соли оммавияти футбол эълон намудани соли 2014 ба имзо расид, ки ин ҷараёни фаъолияти кумитаҳои марбут ба соҳаро боз ҷонноктар намуд. дар ин замина федератсияи футболи байналмилалӣ ва федератсияи футболи тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ҳукумати мамлакат ба раванди чорабиниҳои муҳим мароқи бештар зоҳир намуданд. бо мақсади оммависозии футбол ва роҳандозӣ гардидани барномаҳои ҷадид дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ силсила фестивалҳо баргузор гардид, ки беш аз 40 000 нафар кӯдакону наврасон ва духтарон низ фаъолона ширкат намуданд ва ба ҳамаи онҳо беш аз 5000 дона тӯб ва дигар лавозимоти варзишӣ тақдим карда шуда, чеҳраҳои болаёқат ва арзанда бошанд ба мактабҳои футболи шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷалб гардиданд. ин фестивал бо шукӯҳ ва шаҳомати хеле баланд давоми соли 2014 дар тоҷикистон ҷараён гирифт. барои сатҳи волои баргузории фестивал конфедератсияи футболи осиё ба роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон ҷоизаи яке аз беҳтаринҳои федератсияи футболи осиёро дар шаҳри манилаи филиппин тақдим намуд. баҳои футболи ҳар як кишварро дар арсаи ҷаҳонӣ аз нуфузу мавқеи тими миллӣ муайян месозанд. силсилабозиҳои рафиқонаи байналмилалӣ, интихоби чеҳраҳои арзанда ва ҷалби мураббиёни соҳибкасб сарчашмаи дақиқи рушёбии футболи мамлакатро муайян мекунад, ки дар ин замина таваҷҷӯҳи федератсияи футболи тоҷикистон бештару беҳтар ба назар мерасад. Мечта каждого футболиста – играть за национальную сборную Таджикистана. Это конечный результат того, что к чему стремится футболист. Так довелось, значит, с 1993 года по 2003 год я выступал за национальную сборную. Игр у нас, конечно, было мало, нас приглашали только на официальные матчи, товарищеских матчей практически не было. И за это выступление я сыграл 31 матч, забил 13 голов. Что хочу сказать. Самая сильная сборная, на мой взгляд, это было в 1997 году, когда мы заняли 2 место, уступив только сборной Китая, первую строчку. В то время за национальную сборную играли такие игроки, как Левченко, Фузайлов, Шамсиев, Джабаров. Многие другие ребята, которые после Советского Союза прошли школу нашей республики, Советского Союза, значит, и выступление было на высоком уровне. ҳамаи комёбии футболбозони наврасро мутахассисон ба эҳё гардидани мусобиқаи мукофоти тӯби чармин дар тоҷикистон рад медонанд. эҳёи ин мусобиқа ба раванди кори мураббиён такони ҷиддӣ дод. роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон ба раванди эҳёи дубораи тӯби чармин таваҷҷӯҳи бештар намуд ва ҳамин эътимод дар 4 соли охир ҳайати мунтахаби ҷавононро
قوی‌تر گردانید. اشتراک فعالانه و صفت بازی‌های خوب تیم جوانان در مسابقه‌های بین‌المللی از نگاه کارشناسان داخلی و خارجی بهای مناسب گرفت که این در سمت مکمل سازی تیم ملی فوتبال تاجیکستان زمینه با اعتماد خواهد گذاشت. بسیار کوشش و غیرت‌های زیادی که از طرف فدراسیون فوتبال کرده ایستادن، عموما اون کوشش و شرایطی که برای چی مربیان چی برای بازیگران تشکیل میکنن، البته در آینده ما فکر میکنیم که عموما نیت داریم که بار دیگر هیئت دسته نورسانی که جوانان و عموما دسته یکچین خود را در بازی جام جهان تماشا کنیم. عین زمان در قلمرو جمهوری 111 ورزشگاه، بیش از 5000 میدانچه‌های خرد ورزشی و 92 مکتب فوتبال فعالیت میکنند که برای فراگیری بیشتر نسل نورس به مشق‌های همه‌روزه مساعدت می‌نمایند. غمخوری پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت بهتر کردن رشد ساحه ورزش، علالخصوص فوتبال، زمینه‌های واقعی را به وجود می‌آورد. این است که جمهوری تاجیکستان طی 4 سال آخر به مکان برگزاری مسابقه‌های زیادی بین‌المللی تبدیل یافته است. هماهنگسازی کار امروزه رهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان با مقامات محلی حاکمیت دولتی شهر و ناحیه‌های جمهوری بهر بیشتر سازمان دادن مکاتب و باشگاه‌های فوتبال بهتر به راه مانده شده است. یادداشت حسن تفاهم، همکاری‌های سودمند نیز با دولت‌های رشدیافته فوتبال اروپا و آسیا و بهتر نمودن شرایط فعلی فوتبال میهن یکی از هدف‌های اساسی رهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان به حساب می‌رود. تنها با این وسیله می‌توان در سمت عملی گردانی برنامه‌های معاصر فوتبال و نتیجه‌های ارزنده مسابقه‌های بین‌المللی زمینه مساعد فراهم ساخت. Хочу поздравить всех любителей футбола, кто непосредственно связан сегодня с таджикским футболом, с юбилеем, 80-летием таджикского футбола. Поэтому, пользуясь случаем, хочу пожелать всем спортсменам, тренерам и, конечно, нашим основным любителям, болельщикам футбола здоровья, успехов, удачи в новом году. Я благодарен тем людям, которые начали это дело, возродили футбол в Таджикистане. И после определенного времени таджикский футбол достиг определенных высот. И я хочу пожелать всем болельщикам, всем жителям нашей страны, чтобы они верили, что у нас футбол возродится и будет на очень высоком уровне. И дай Бог всем счастья, здоровья в преддверии Нового года. Тем более пожелать больших успехов и самого главного, чтобы был мир на земле. از کماندای روشنی کلوب خودش، از جوانان، از مخلصان فوتبال شهر کلوب، نوعی‌های کلوب ما منت داریم که مثال برای 80 سالگی فدراسیون فوتبال تاجیکستان ما همش از نام آنها تبریک می‌کنیم. که می‌خواهیم که همه وقت همتری پیشروی 100 ساله بگذره با همه کل پیشروی شود. همه من برابط میکنم 80 سالگی بود. هم فدراسیون، هم مخلصان فوتبال، هم بازیگرای. همین 80 سالگی قید کنن یک درباره ترقیات футбол таджик як байка шавад. Мне недавно исполнилось 80 лет. Человеку 80 лет это очень много, а футбольной федерации 80 лет это как грудной ребенок. Дай Бог, чтобы она росла, расцветала. اینها یاشن و مترول حسین پای آینده. حالا باشد آنها اشتراکچی مسابقه های ریسپوبلیکوی کمانده فوتبالی کوچکی برای گرفتن توپ چرمی. 80 سال در نزد تاریخ وقتی بیشی را در بر نگیرد هم
аммо барои пиёда намудани ҳадафу маромҳои равшан ва дурандешонаи роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон ки ягона ниҳоди пешбарандаи футболи ватан маҳсуб меёбад, аҳамияташ хеле бузург мебошад, чунки роҳи босамари афроди гузаштаро мардони меҳандӯсту ба номуси имрӯзаи кишвар бо муваффақона идома медиҳанд. باشی تو بالا نامی تو دارم حکمی فلک ها باید شنامد باشی تو بالا از روحی رستم فاتحه پیر از رخشی رستم زور و توانگی پامیر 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 میدانی مردان امروز از توست مردانی میدان امروز از توست میدانی مردان امروز از توست مردانی میدان امروز از توست خاله چو اختر در دست تقدیر آن را چو اختر از آسمان پامیر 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 جهد و هنر را شیر و شکر کن روی جهان را از خود خبر کن جهد و هنر را شیر و شکر کن روی جهان را از خود خبر کن از روح رستم فاتحه پیر از رخش رستم زور و توانگی پامیر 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 پامیر
пеш аз ҳама шахсан аз номи худам, аз номи ҳамаи собиқадорони футболи тоҷик, ҳамаи дӯстдорони футбол, роҳбарияти федератсияи футболи Тоҷикистон, ҳама мухлисони футболи тоҷикро бо 80-солагӣ ба ҳамашон пеш аз ҳама офтоб, сулҳ, саломатӣ ва ҳамаи хушиҳои зиндагиро таманно дорам. мо солҳои 60 ба футбол шурӯъ кардем ба дастаи 69 ва дастаи пахтакори Қиронтепа вақт ман даъват шуда будам. вақт сармураббии мо Марк Исааш Тунис буд ва ба хотирам ҳаст ки солҳои 35-36 дастаи Динамои Душанбе Сталинобод буд. Дар он вақт ав бозингарое ки бозӣ мекарданд Константин Погореловро медонам. Константин Погорелов, Титов, Стригин, ино аввалин футболбозоне буданд ки дар дастаи Рустам Далтабоев дар Динамои Сталинобод бозӣ мекарданд. Раҳмат ба роҳбарияти ҳозираи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки футболро аз нав эҳё кардан, гӯё бо мутахассисони нав кор карда истоданд, футболбозони навро тарбия карданд, мураббиёни нав, доварони навро тайёр карда истоданд. ман боварӣ дорам ки футболи тоҷик ки дар давраи истиқлолият аст, дар пешравӣ аст. Зина футболро дарав тараққӣ додан мумкин нест, барое ки зина ба зина ман боварӣ дорам ки ба қулҳои баланди варзишӣ мерасад. Монанги Помир 19 сол дар лигаи якум баромад кард, ба лигаи олӣ баромад. барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки футболи мо дар пешравӣ аст. ман боварӣ дорам ки футболи дастаи якачини Тоҷикистон, клубҳои Тоҷикистон монанди Помири овозадор ҳамин хел шуҳратманд мешаванд, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад карда шарафи Тоҷикистонро обрӯшонро баланд бардошта, ба хотири ваё парчами Тоҷикистон бардошта мешавад, суруди миллии Тоҷикистон навохта мешавад. وطن دارم همه گنجی جهان دارم، وطن دارم دلی به آرمان دارم، وطن دارم ضیافت ها امان دارم، چیغ باله که من دارم، وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم، چیغ باله که من دارم، وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم. وطن اقبال و استقلال و آزادی، وطن آرامی و تنجی و آبادی، وطن وحدت، وطن خرسندی و شادی، چیغ باله که من دارم، وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم، چیغ باله که من دارم، وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم. کفی خاکی وطن دنیای من باشد، غمش آسودگی جان و تن باشد،
دریغ از مردمی که به وطن باشد چیغ باله که من دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم چیغ باله که من دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم نگه داره خدا این کشوری ما را بکن آبادتر با مادری ما را و بالای سری ما سروری ما را چیغ باله که من دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم چیغ باله که من دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم چیغ باله که من دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم инак мавсими футболи ҷумҳурӣ низ хотима ёфт ва фурсати деринтизори ҳамагон ҳам фаро расид. натиҷаи соле барои бархе комёбӣ ва барои афроди дигар баръакс ноумедӣ овард. он чеҳраҳои нуронии футбол ки имрӯз саҳифаи дурахшони футболи кишварро рангин карданд, дар ин ҷашни бошукӯҳи 80-солагии федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон як таронаи ватандории устод ҳам ба дили садҳо ҳазорҳо нафар мухлиси футбол ҳам як маво, як зинат, бори дигар ҳамон зебогӣ ва муҳташам будани замони иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ помири овозадорро бори дигар нишон дод ва мавсими футболи кишвар ҳам бо муваффақияту бо комёбиву бархе аз ноумедиҳо ҳам паси сар гардид. имрӯз мо нафарони заҳматпеша ва дилсӯзи кори худро дар саҳнаи ифтихорӣ хоҳем дид. дар ҳақиқат он таваҷҷӯҳи бештари масъулин федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон ҳам дар рақобату талошҳои пайвастаи дастаҳо ҳам бори дигар як сифати бозиҳои ҷолиби дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон бошгоҳҳои футболи лигаи якум ва олиро бори дигар нишон дод. соли 2016 тоҷикистон макони баргузории мусобиқаҳои бонуфузи фароқораии осиё, иштироки мунтахабҳои асосии футболи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ. натиҷаву нишондод ва корномаҳои футболбозони тоҷикро дар соли 2016 бо эҳсоси ифтихор ба ёд меорем. бешубҳа дар фазои футболи меҳан рӯйдоди таърихӣ иштироки тими мунтахаби миллии тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2018 мебошад. сабқат дар гурӯҳи сангин бо ҳарифоне чун австралия, урдун роҳи моро маҳдуд накард. бо ишғоли мавқеи сазовор имкони идома додани иштирок дар бозиҳои интихобӣ ҷоми осиё 2019 пайдо гардид. зери раҳбарии мутахассиси маъруфи меҳан ҳаким фузайлов тими мунтахаби тоҷикистон ба арсаи нав баромад. марҳилаи муқаддамотӣ ба осонӣ паси сар гардид. дар ин замина бо мақсади таҷрибаандузӣ бо дастаҳои соҳибноми қора бозиҳои озмоишӣ баргузор карда шуд. сурия, фаластин, туркманистон ва афғонистон ҳарифи сазовор буданд моро, ки дар ҳеҷ як аз ин бозиҳо тими мунтахаби футболи тоҷикистон ба мағлубият рӯбарӯ нашуд. дар ҷумҳурии тоҷикистон барои аввалин бор мусобиқоти фароосиёӣ оид ба футбол миёни духтарони то 14 сола ва миёни наврасони ин синну сол доир гардид, ки дар мусобиқаи бонувон ҳам қатори соҳибони майдон тимҳои мунтахаби Эрон, Ҳиндустон, Қирғизистон, Бангладеш, Бутан ва Непал ширкат намуданд. хубони футболбози тоҷик дар ин мусобиқот ҳунари хуб нишон доданд ва то ба даври ниманиҳоӣ барои худ роҳ кушоданд, дар ҳоле ки аз онҳо ҳеҷ кас убури марзи гурӯҳиро интизор набуд. дар мусобиқаи фароосиёии футбол миёни наврасони то 14 солаи мардон мунтахабҳои Эрон, Непал, Афғонистон, Ҳиндустон, Қирғизистон ширкат карданд. тими мунтахаби наврасони тоҷикистон бо ба даст овардани имтиёзи бештар дар қатори ҷоизадорон мавқеъ пайдо кард.
мусобиқаҳои миллии футболи тоҷикистон низ бо рақобати дастаҳои бештар шукӯҳи дигар дошт. ба майдони рақобатҳо ворид гардидани дастаи ҳосилот ки иштироки нахусти онҳо дар чемпионати 25-уми ҷашнӣ ба шумор меравад, то охир ҳассосияти лигаи олии футболи тоҷикистонро таъмин намуд. саранҷом истиқлол барои бори панҷум нишони тиллои чемпионати тоҷикистонро соҳиб гардид ва низ шарафи дифоъ кардани ному нуфузи футболи тоҷикро дар мусобиқаи қораӣ. дастаи ҳосилот низ дар ин мусобиқа тоҷикистонро намояндагӣ хоҳад кард. чун анъана мусобиқаи ҷоми тоҷикистон низ бо ширкати дастаҳои лигаи олӣ ва лигаи якум ва дуюм ҷолибу диданӣ баргузор шуд. барои ҷоизаи асосӣ боз ҳам истиқлол ва ҳосилот дар финал рақобат карданд ки дар он қаҳрамони тоҷикистон бартарӣ дошт. низ рӯйдоди бузург иттифоқ уфтод. бори нахуст тими мунтахаби ороста аз бозингарони ҳирфаӣ дар чемпионати осиё ширкат варзид. барои бозингарони ҷавон агарчи имкони мубориза ба мақому мартабаҳои ин мусобиқа даст надод, аммо ба маҳзи таҷрибаандузӣ беҳтарин фурсат буд. барои муваффақияти тими мунтахаби футзал рушди мусобиқоти дохилӣ шарти асосист. бо ин амр соли сеюм аст ки ба сатҳу сифати баргузории мусобиқоти миллии футзал таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. имсол 8 даста боход намуданд. медалҳои тилло насиби дастаи DC Invest гардид. ҳикмати иштирок дастовардааст дар футболи тоҷик дар амал татбиқ шуд. иштироки муассири мунтахаби ҷавонони то 19 сола дар чемпионати осиё ки дар баҳрайн баргузор гардид бо чанд хусусияти хоси худ дастоварди футболи тоҷик мебошад. аз сабқат ба дар кардани австралияи муқтадир, шикаст додани чини бузург ва ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфтани мунтахаби тоҷикистон дар маҷмӯъ умеду армони футболи тоҷик аст. моҳи октябри соли равон федератсияи футболи тоҷикистон зимни як ташаббуси созандааш шарафи мизбонии бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2017 миёни духтарони то 19 соларо сазовор шуд. тими мунтахаби духтарони кишвар оид ба футбол дар ин сабқат бо ҳарифони ҳамсоли худ бо шумули узбекистон, тайбеи чин ва гонконг барои як роҳ хат майдондорӣ намуданд. зурозмоӣ дар чунин мусобиқаҳои пуршукӯҳ боиси ифтихор аст, чаро ки барои футболбоздухтарони тоҷик мактаби таҷрибаи бузург ба шумор меравад ки бонувони машғули ин риштаи варзиш аз он баҳраманд гардиданд. иқдоми созандаи сартосарӣ соли наку дар футболи тоҷик ёд мешавад. сохтану ба истифода додани майдончаҳои футбол ба ҳукми анъана даромаду дар тамоми тоҷикистон садҳо варзишгоҳҳо бунёд гардиданд. чун таваҷҷӯҳ бештар ки гардид барои муҳайё намудани заминаи қавии рушди футболи наврасон, имрӯз ҳам ибтидои кори мо аз ин чеҳраҳои асил оғоз мегардад. ҷоизаи аввалини маросими имрӯзаи мо беҳтарин бозингари навраси то 13 сола дар соли 2016 мебошад. мутахассисони соҳа барои мушарраф шудан ба ҷоизаи мазкур 3 нафарро тавсия доданд. биёед ҳама якҷо назар афканем ки ин хушбахтон киҳоянд. беҳтарин бозингари навраси то 13 сола дар соли 2016 маҳмадшоев муҳаммад, Иргашев Салоҳиддин, Асоев Меҳроб,
барои муаррифӣ намудани ғолиби ҷоизаи аввалин ба саҳна намояндаи ширкати Capital T Шуҳрат Аюбовро даъват менамоем. تشکر. بهترین بازیگری نورسی تا 13 ساله ارگاشف صلاح‌الدین. من از سن 7 سالگی در فوتبال مشغول هستم و فوتبال مشق میکنم. من چند سال است که در دسته سالار مشق میکنم. در سال 2016 19 سپتامبر بازیگرای بهترین را و جدا کرده به اکادمیا و گرفتن. من در اکادمیا تحصیل میکنم و در اکادمیا فوتبال مشق میکنم. من میخوام که آینده فوتبالیستی نقش شوم و بسیار جایزه ها را گیرم. من خیلی خرسند هستم که بهترین بازیگری سال 2016 را گرفتم. من میخواستم که همین جایزه را گیرم و خیلی بسیار مهنت کردم که همین جایزه را گیرم. наврасони то 15 солаи кишвар низ дар давоми соли ҷорӣ маҳорату малакаи қавии худро нишон доданд. ҳоло фурсати шиносоӣ бо сегонаи довталаби ҷоизаи беҳтарин бозингари навраси то 15 сола фаро расид. беҳтарин бозингари то 15 сола дар соли 2016 Каримов Абдузоҳид. Охилов Ҷамшед. Дадабоев Шерзод. аз собиқадори футболи кишвар Вазген Манасян хоҳиш мекунем ки ба саҳна бароянд. Добрый вечер всех присутствующих. Поздравляю с юбилеем всех ветеранов в первую очередь. Каримов
Абдузаид. من این سال در چمپیونات ها خیلی خوب اشتراک کردم و این در اینجا فدراسیون فوتبال تاجیکستان مرا قدردانی کردن و من اولا بار رحمت خودم را در استادم ناصر حمیدو و بایف نگالی و حسن ملیک رسانم که همین ها مرا از خردسالی و چنین ورزش مرا یاد داده تا همین درجه رساندم و همه همین فدراسیون فوتبال تاجیکستان رحمت خودم را رسانم و من انتظار نبودم که به این جایزه سزاوار نشوم. من خیلی خرسند هستم. تا به مرحله بزرگسالان قدم نهادن نورسان 17 ساله وقتی کم باقی مانده است. سال 2016 نیز آنها با مسئولیت تام تا ابتدای گزارش به هیئت جوانان هنر خود را خوب نشان دادند. 3 نفری که امروز دعوای جایزه بهترین را دارند اینهایند. توجه به نوارها. بهترین بازیگری نوراسی تا 17 ساله در سال 2016 امامعلی احمدخان. Habibulloyev Ahliddin. Rajabov Shahzod. فرهاد حمیدов راهبری شرکت IM Different دقیق می‌داند که جایزه را به کی سپارد. مرحبا، فرهاد را به صحنه دعوت می‌کنیم. ассалому алайкум ҳозирини гиромӣ. беҳтарин бозигари навраси то 17 сола Раҷабов Шаҳзод, Истиқлол. به همه همین فدراسیون فوتبال تشکر میگویم و عموما به همین مربیانی که به من آموختن، رستم قربانوف و حکمت فضایلوف، من به اینها رحمت میگویم. در این چهاربینی بازیگر تا 17 ساله مرا
انتخاب نمودند و اون 2 نفری که با من بودند آنها هم خیلی بازیگرانی ساز بودند. من همین بازیگر بهترین شدن را آرزو داشتم و من به همین روز هم رسیدم. کاری بهتری مربیان نورس هم همیشه در مد نظر مسئولین قرار دارد. از خلاصه نتایج مسابقه های امساله 3 نفر به فهرست این جایزه شاملند. بهترین مربی نورس در سال 2016 حمیدوف ناصر، سعیدوف اسماعیل، رحیموف زینالدین، برای معین نمودن غالب نوبتی به صحنه استاد ورزش شریف نظرف را دعوت می‌نماییم. Saidov Ismail. امسال دسته نورسان ایواتر با همه دشواریان نگاه نکرده حرکت کردند که در مسابقه ناز برآمد کنند و نهایت در مسابقه امسال دسته ایواتر چمپیونی تاجیکستان شد، جای اول رو گرفت. ما از این خیلی خوشحالیم با دسته ایواتر، نورسان ایواتر و چطوری که ما میدونیم فوتبال رو در جمهوری همه دوست میدارم. ما مینداری خودمون رو پیش از همه با فدراسیون فوتبال جمهوری بیان مینماییم. با نورسان کار کردن دشوار هم باشد به همه این دشواری‌ها نگاه نکرده چی مرون مقصدی که مثلا دسته ایواتر داشت جامعه عمل پوشید و نهایت ما چمپیون تاجیکستان شدیم. برای فراغت اشتراکچیان مراسم جشن فوتبال تاجیک حالا هنرمند خوش سلیقه تابیش هلالی سرود تازه ایجاد خود من و تویم را منظور ما میگردانند. کیستان کند سپر سینه‌ای پر از محبتک، کیستان کند ظفر در نبرد دشمنان ملتش، آن که جان به کف گرفته تن به تن بر عدو ستیزد و به جان اهریمن، آن
که صبح و شام کشیدن از صف خواند و قصیده و ترانه وطن کیست سر سپرده وطن من و تویه آن که دوست دارد این چمن من و تویه کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم کیستان با غرور با روحی شکست ما پذیر خود دشمنی خیانت از فدایی بر دیاری بی نظیر خود آن که پاسداری نامی ملت است ره سپاری راهی بر دوام ملت است آن که صادقان خدمت وطن میکند برای او به نرخ جان و تن کیست سر سپرده وطن من و تویه آن که دوست دارد این چمن من و تویه کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویه کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم آباد کردن آماده کن بنیاد کردن آماده ساختن آماده جوانان تا سن 19 ساله نیز 3 نفرشان به فهرست بهترین ها شامل گردیدند که حالا به نوارها توجه می نماییم. بهترین بازیگری جوانی تا 19 ساله احسانی پنجشنبه دسته منتخب 19 ساله تاجیکستان محمد جانی حسن دسته منتخب 19 ساله تاجیکستان نورالدین همراقулов
дастаи мунтахаби 19 солаи Тоҷикистон. гумон мекунам ки дар интихоби нафари муваффақ узви кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Баротали Ҳамидов танқисӣ нахоҳад кашид. беҳтарин бозингари наврасӣ то 19 сола Эҳсони Паншанбе. соли 2016 мо дар чемпионати Осиё иштирок кардем дар шаҳри Баҳрейн ва мо аз гурӯҳамон баромадем ва як бозии Япония агар амонро ғолиб мешудем, мо ба чемпионати ҷаҳонро хат мегирифтем. Аммо нашуд. нақшаҳо ҳастанд ва мо ҳаракат мекунем ки ҳамаи ҷоизаҳоро дар соли 2017 бо дастаи Истиқлол гирем. рақобати футболбозон барои дарёфти ҷоизаи чеҳраи сол ҳанӯз ибтидои давраи аввали бозиҳои мавсими соли 2016 оғоз гардида буд. бале, 3 нафар иштирокчи даври ниҳоии он ки муддаиёни ҳақиқии ин ҷоиза мебошанд инҳоянд. чеҳраи сол дар соли 2016. ваҳдат Ҳанонов, дастаи мунтахаби 19 солаи Тоҷикистон. табрези Давлатмир, дастаи мунтахаби 19 солаи Тоҷикистон. Фаридун Нематов, дастаи мунтахаби 17 солаи Тоҷикистон. дар интихоби яке аз беҳтаринҳо бошад, ҳоло мо муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш Парвиз Норовро ба саҳна даъват мекунем. ғолиби ҷоизаи чеҳраи сол 2016 ваҳдат Ҳанонов. аввал миннатдории худро ба Федератсияи футболи Тоҷикистон мерасонем ки ғамхориҳои худро ба мо мерасонанд.
миннатдории худро ба Раҳмону Сафар, Зайниддин Раҳимов ва Рустам Хоҷаев мерасонем ки нозикиҳои футболро ба мо омӯхтанд ва мо нозикиҳои футболро омӯхтем. имсол ба рушди футболи бонувон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир шуд. мусобиқаҳои зиёди дохилӣ ва байналмилалӣ дар ҷумҳурӣ аз қабили чемпионати кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ дар Тоҷикистон далели ин гуфтаҳо мебошанд. бале, ҳамин силсила мусобиқаҳо барои бонувони тоҷик роҳи босамарро боз намуд ки ҳунарашонро сайқал диҳанд ва сифати бозиҳояшонро беҳтар намоянд. миёни бонувони тими мунтахаб рақобати имсола ҷолиб сурат гирифта бошад ҳам, аммо ин ҷо ғолиб дигар кас аст. ҳоло таваҷҷӯҳ ба наворҳо мекунем. беҳтарин бозингар миёни бонувон дар соли 2016.
ҷоизаро ба ғолиб намояндаи ширкати Huawei Тахмина Муродова месупоранд. از مربی و نفری که در این نامیناسیون موفق است خواهش میکنیم زودتر. دوستان عزیز، در این روز جشن انسامبل رقصی گلریزی کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای تبریکات ما آمدند. حالا صحنه در اختیار بانوان.
مرحله نهایی چمپیونات آسیا برای دسته‌های فوتزال جمهوری مرحله تکمیل هنر بهترین ها بود. برگزاری چمپیونات و جام مملکت میان دسته‌های کسبی نیز در سمت انتخاب چهره‌های اصیل اساس گذاشت. تعداد مربیان فوتزال در مملکت بعد برگزاری بازی‌های کسبی چمپیونات بیشتر گردید. جایزه بهترین فوتزال کشور در سال کنونی به نفر نصیب گردید که موفقیتش از دیگران فرق میکرد. جایزه را به این فرد طول بلند مراسم نماینده شرکت لینینگ عزیزبек رجبов میسپارند. Добрый вечер. Лучшим Хуршед Пиров. Осенью в этом году уже исполнилось 15 лет, как футзал культивируем в Таджикистане. Этот вид спорта, футзал, он менее затратный, чем большой футбол. Тоже надо практиковать, развивать в Таджикистане, и он результаты быстрее даст. Например, вот в Российской Федерации мини-футбол, футзал введен в общеобразовательную систему. То есть в средней школе обязательно на физкультуре у них сейчас этот предмет есть. Соответственно, будет какой-то результат. Или цифру вам, если интересно, допустим, в Иране официально зарегистрированных футзалистов 20 миллионов на 70 миллионов населения. То есть каждый третий. Из 20 миллионов 2 миллиона женский футзал. Поэтому сборная очень сильная у них в этом плане. چون فرصت است که این لحظه بهترین دستاورد و نتایج فوتبال بازان فوتزال را منظوری شما نماییم. اکنون به هیئت داوطلبان جایزه منتخب رمزی فوتزال توجه کنید. منتخب رمزی فوتزال در سال 2016 فیروزبek مرادوف DC Invest. Дилшод Саломов DC Invest.
меҳрубон тиллозода, газпром. Шерзод Ҷумаев, газпром. Сиёвуш Қайюмов, Соро компания. پنج نفری ارزنده که افتخار منتخب فوتزال جمهوریان آینده نیز آنها این استافت را با موفقیت ادامه خواهند داد. مجموع نتایج یک ساله بازیگران فوتزال در مسابقه های گوناگون کشور برای انتخاب ارزنده ها در مراسم جنبش هم کمک کرد. در هیئت مکمل فعالان موسم خاتمه یافته در صدر گروه داوطلبان بهترین بازیگران زیاد فوتزال قرار داشتند. اما اینجا نفر سرفراز می‌گردد که بعد به صحنه دعوت کردن اعضای کمیته اجرایی فدراسیون فوتبال تاجیکستان شاهرخ سعیدزاده معین خواهد گردید. بهترین فوتزال کشور را حالا در اکران به شما معرفی خواهیم کرد. فیروز بگمرادوف بهترین بازیگر فوتزالی سال 2016 اعتراف گردید. حالا پنجگانه بهترین را برای گرفتن جایزه ها به صحنه دعوت میکنیم. جایزه هم به بهترین بازیگر تقدیم کرده شد. یک کفکوبی صمیمانه و بر دوام شما. تشکر میگم به فدراسیون فوتبال تاجیکستان که این مسابقه چمپیونات تاجیکستان را تماشا کرده، در این بازی‌های بازیگران را تماشا کرده و بازی من را قدردانی کرده و این مکافات سرفراز گرداندن. تشکر میگم برای این مکافات. در سال 2017 چمپیونات آسیا است، بین جوانان در آن اشتراک میکنیم و تیاری میبینیم برای آن اشتراک کرده جای نمایان سزا شویم.
имсол федератсияи футболи тоҷикистон барои довари умедбахши сол ҳам ҷоизаи махсус ташкил намуданд. шумо гуфтанед ки ба ҷои як номзад 10 нафар даъвогари ҷоизанд. не, имсол аз ду марҳилаи интихобӣ танҳо як довар муваффақ гардид. хуб, биёед ҳам нафари хушбахт ва ҳам меҳмони маросими имрӯза чемпиони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаровро ба минбари фахрӣ даъват менамоем. беҳтарин довари умедбахш Караев Вафо. تشکر زیاد به رهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، همچنین به رهبریت شعبه داوران تاجیکستان که مرا همچون داور امیدبخش سال اعلام کردند. این سال برای من سال بابرار بود. من بازی من در سطح عالی جنبست شدند این سال و همچنان من فینال کوبک تاجیکستان را با همراهی بهرام سعیداللویف داوری کردیم که این یک افتخار است برای من، چون که این فینال کوبک تاجیکستان است و ما تشکر میکنیم به رهبریت فدراسیون که با ما سمینارهای بین المللی، سمینارهای ریسپوبلیکانسکی که بیشتر تشکیل میکنند و ما از آنها میآموزیم. соли аввал нест ки дар миёни дастаҳои ҳайати ҷавонони лигаи олии мамлакат рақобат барои ҷоизаи беҳтарин бозингар ҷараён мегирад. имсол бошад аллакай дар даври дуюми мусобиқот дастпаравари бошгоҳи футболи истиқдол Шеридин Бобоев исбот кард ки ӯ ба ин мақом арзанда аст. беҳтарин бозингари ҳайати ҷавонони лигаи олӣ дар соли 2016. ҷоизаро ба футболбози ояндаи ҷумҳурӣ собиқадори футболи кишвар Раҳимҷон Шарипов месупоранд. имсол мо бо дастаи Истиқлол чемпиони Тоҷикистон шудем, бо дастаи ҳаёти ҷавонон низ чемпиони Тоҷикистон шудем ва ман тавонистам ки нишонзани беҳтарин бо дастаи ҷавонон нишонзани беҳтарин шавам. хоҳиши онро дорам ки дар соли 2017 бо дастаи Истиқлол чемпиони Тоҷикистон шавем ва тавонем ки дар ҷоми Африка низ чемпион шавем.
тарбияи футболбозони арзандаи кишвар дар миёни ҳайати ҷавонон ба зиммаи мураббиёни соҳибкасб вогузор мебошад. клуби марказии варзиши артиши помир дар ин самт имсол намунаи ибрати дигарон мебошад. ин буд ки ҷоизаи беҳтарин мураббии ҳайати ҷавононро дар соли кунунӣ олимшоҳ қадамшоев насиб гардид. аз ноиби аввали раиси федератсияи футболи вилояти суғд хуршед ақдодов хоҳиш мекунем ки ба нафари муваффақ ҷоизаро тақдим намоянд. рақобатҳои ҷолибу тӯлонии мусобиқоти имсолаи ҷумҳурӣ дар миёни дастаҳои лигаи якум кори беҳтарини масъулинро нишон дод. маҳз ҳамин омил барои муайян кардани беҳтарин бозингари лигаи якум ба мо низ кӯмак намуд. беҳтарин бозингари лигаи якум дар соли 2016. ин ҷоизаро ба футболбози беҳтарини лигаи якуми футболи кишвар абдухалил боронов, ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон дилшод ҷураев тақдим менамоянд. аз ин ҷоиза хеле хушҳолам. ин на балки ҷоизаи ман аст, балки ҷоизаи ҳамаи дастаи командаи паншер аст. ба ин ҷоиза мо бисёр меҳнат кардем 2016. соли 2016 ба мо хеле соли пурбарор буд. хеле меҳнат кардем, ҷои аввалро ишғол кардем. ба марҳилаи баъди роҳ ёфтани футболбозони болояқати паншер аз ҳамин замина сарчашма гирифт. барои амалӣ сохтани ин самти асосӣ ҷоизаи беҳтарин мураббии сол ҳам ба тухтабой абдураҳимов насиб гардид. ин сарфарозии соли кунуниро ба мураббии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ табрик мегӯем ва ба саҳна барои тақдим намудани ҷоиза раиси кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон абдуллозода аҳтам рустамро даъват мекунем.
аввало мехоҳам ман ҳамчун мураббӣ ки дастаи паншер ки соли 1996 таъсил шудагӣ буд, аз ҳамон сол ман дар ин даста мураббии даста шуда кор мекардам. бо хусандовар аст ки мара насиби мо соли 2012 чемпиони тоҷикистон шудем ва солҳои 2014 ҷои сеюм баргузор гардид. Мана имсол насиби мо буд ки байни 13 дастаҳои ҷумҳурӣ ҷои аввалро мо ишғол кардем. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо бори дигар лаҳзаи мусиқӣ ва хуҷастаи мирзовалӣ таронаеро дар ин рӯзи фараҳбахш манзури мову шумо мегардонанд. Я схожу с ума, я люблю до слез. Ветер растрепал все мысли и слова. Крепче обними, не отпускай, не отпускай, не отпускай меня. Я буду небом твоим. Лети со мной, не бойся. Называй меня любимой, своим назови, я буду небом твоим, и я останусь с тобою. Не отпускай меня, любимый, не отпускай. Яркою волной по моим губам я больна тобой. Ты теперь мой сон, мне не нужны слова. Крепче обними, не отпускай, не отпускай, не отпускай меня. Я буду небом твоим. Лети со мной, не бойся. Не называй меня любимой, но своим назови. Я буду небом твоим, и я останусь с тобой. ҳамаи бурду бохти футболи ҷумҳурӣ дар арсаи байналмилалӣ аз сатҳу сифати бозиҳои дастаҳои лигаи олӣ сарчашма мегирад. хушбахтона солҳои охир шумораи довталабон барои ҷоизаи беҳтаринҳои сол миёни бошгоҳҳои футболи кишвар
خیلی زیاد به نظر میرسند که این افاده بهگردیدن فوتبال کشور می باشد. این سال فدراسیون فوتبال تاجیکستان بازیگران منتخبی رمزی چمپیونات مملکت را معین نموده است که حالا با توجه خاصه همگان به نوارها نظر می‌افکنیم. منتخبی رمزی چمپیونات تاجیکستان در سال 2016 رستم رضایев، ایرج رجبов، Petro Kovalchuk, Ahtam Nazarov, Siyovush Asrorov, Fathullo Fatulloyev, David Mavuto, Amirbek Jo'raboyev, Romish Jalilov, Manucher Jalilov, Ahtam Hamroqulov, از این میان باز نفره را معرفی میکنیم که استعدادش نمونه و در سال 2016 جایزه آخرین مراسم را که بهترین بازیگر سال نام دارد صاحب گردیده است. این منوچر جلیلوف می باشد. بهترین بازیگر در سال 2016 با کمال احترام برای سپردن جایزه‌های افتخاری به چهره‌های نمایان منتخب چمپیونات لیگ عالی نایب پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان
файзуллозода хуршед мирзоро даъват менамоем. Этот год для меня все удачно получилось. Я лучшего игрока получил благодаря партнерам по команде и болельщикам, руководствам, всех я благодарен. Мы сейчас будем очень трудиться, чтобы хорошо выступать в АФК. Самое главное у нас АФК, а потом идет чемпионат наш Таджикистан. Ну, у меня самое главное, вот с национальной сборной получилось, чтобы я давно не забивал. И вот последние 2 игры 4 гола забил. Поэтому я очень счастлив и доволен своей игрой. دوستان عزیز، مهمانان و حاضرین ارجمند، با همه موفقیت و ناکامی هایش این سال جشنی نیز خاتمه یافت. فرصت انجام مراسم جایزه سپاری بهترین های سال 2016 نیز فرا رسید. از ناامیدی سبق و از کامیابی ها نیرو گرفته سال 2017 را سزاوار پیشواز خواهیم گرفت. امیدواریم که سال جدید برای راهبریت فدراسیای فوتبال تاجیکستان، مربیان و متخصصان ساحه و همه شما حاضرین عالی قدر سال عملی سازی نقشه و برنامه‌های مقصدناک رشد فوتبال خواهد گردید. برای توجه و دقتتان بار دیگر سپاس و تشکر می‌نماییم. سلامت و سربلند باشید.